Ман тарафи корхона 3 рӯза командировка мерам. То омадан ма дара ҳеҷ када ҳуй нака, хитам берун набро. Хоб, майли, дадаш. Хита эҳтиёт кун. Алло, аюдо набуровардӣ, бояд бозор мерафтем. Ва аюдом биромада, ки шума пурсам. Хай, тайёр шавед. Ҳозир ман хай ку шума занг бизанам. А, хоб, хоб, майли. Телефони мобилии муштарӣ муваққатан хомӯш карда шуд. Ҳа, дугона, омадӣ? Аммо мошини сафедати? Хоб, хоб, боз мебурам. Як бор дига занг бизан, мегирифта бошад. Телефони мобилии муштарӣ муваққатан хомӯш карда шуд. Шум берун набуро гуфта буд. Дугона, бахшиши зиёд, рафта наметавонам. Беиҷозат набуро гуфтагӣ буд. Чо кардӣ, занак? Дар набуданам хаста нашудӣ? Э, не, мардак. Чизе бояд бихарам гуфтеса. Хоб, бояд қадгонам бозор Ба чима мерафтем. нарафтӣ? Дар набуданам берун набуро гуфта будем. Барои гапи мардата накарданат Худованд аз ту розӣ бошад. Бисёр хушбахтам, ки тура дорам.